салом бинандагони меҳрубон ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки ҳама рӯза дар ҳамин вақт пешкаши шумо мешавад. имрӯз 28 апрел аз он мегӯем ки чӣ теъдоди аз сокинон дар Тоҷикистон бар зидди COVID-19 моякӯбӣ шуданд. дар ҳоле ки Русия ба гурӯҳе аз муҳоҷирон сабуки дод, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ин кишвар аз афзоиши ҷинояткорӣ миёни зодагони Осиёи марказӣ хабар медиҳанд. Қазоқистон тасмим гирифта аз собиқ президенти ин кишвар Нурсултон Назарбоевро аз мақоми элбасӣ ва ё раҳбари аввалин маҳрум кунад. вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд то имрӯз дар кишвар наздики 92% аҳолии калонсол бо вояи якуми ваксина бар зидди бемории COVID-19 моякӯбӣ шуданд. ҳамчунин ҳудуди 90% вояи дуюм ва беш аз 31% вояи севумро гирифтанд. дар хабарнома омадааст ки бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз ин беморӣ дар доираи барномаи ковакс Тоҷикистон зиёда аз 14 миллион воя ваксинаҳои гуногунро дарёфт кардааст. ба гуфтаи вазорат аз 15 феврали имсол ба ин тараф дар ҷумҳурӣ ягон мавриди нави гирифтории шаҳрвандон ба коронавирус сабт нашудааст. дирӯз баъди музокирот бо президенти Русия Владимир Путин дар шаҳри Москав дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерреш барои мулоқот бо раҳбарони Украина ба Киев сафар кард. вазири мудофиаи Украина бо ишора ба ҳамлаҳои густурдаи Русия ба манотиқи шарқии ин кишвар мегӯяд, Украина дар рӯ ба рӯи ҳафтаҳои ҳалкунанда қарор дорад. Гутерреш пеш аз вохӯрӣ бо президенти Украина Володимир Зеленский дар шабакаи Твиттер навишт: зуд хотима ёфтани ҷанг ба нафъи Украина, Русия ва ҷаҳон мебошад. имрӯз аз замони оғози яке аз муноқишаҳои хунинтарин дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон як соли расо гузашт. дар низое ки байни сокинони деҳоти марзӣ ва баъд марзбонони тоҷику қирғиз рӯзи 28 апрели соли гузашта шурӯъ шуд ва 2 рӯз идома кард, 10 нафар аз ҳарду тараф кушта шуданд. радиои озодӣ дар бораи ин ҳодисаҳо мустанади кӯтоҳе бардошт ки порчае аз онро бо ҳам мебинем. لم يلد ولم يولد ولم يكن له اکتم توش کشمیو اکتم اسم زدم دست کشم تیغود است. дӯстони гиромӣ, мустанад ба зудӣ дар вебсайти радиои Озодӣ, канали Озодӣ видео ва саҳифаи мо дар Facebook нашр мешавад. шӯрои федератсияи Русия дар иҷлосаи ахири худ созишнома миёни Русия ва Ӯзбекистон дар бораи лағви сабти номи ҳатмии шаҳрвандон дар давоми 15 рӯз баъди ворид шудан ба кишварҳои ҳамдигарро тасвиб кард. тибқи ин санад, шаҳрвандони Ӯзбекистон дар Русия ва ҳамин тавр зодагони Русия дар Ӯзбекистон аз сабти номи ҳатмӣ дар ин муддат озод хоҳанд шуд. то имрӯз ин гуна сабукӣ дар Русия нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Беларус ва Арманистон амал мекунад. чанд соли пеш Тоҷикистон аз Русия бо пешниҳоди тарҳи созишномаи нав хоста буд ки муҳлати сабти бидуни қайдро барои муҳоҷирон то 30 рӯз ва муҳлати будубоши онҳоро то 180 рӯз афзоиш бидиҳад. ба қавли мақомоти тоҷик, ин гуна шароит шумораи муҳоҷирони ғайриқонуниро хеле кам ва ҳамчунон аз ҳодисаҳои фоҷиабори мисли ҳалокати муҳоҷирон дар садамаҳои нақлиётӣ ҳангоми убури марзҳо ҷилавгирӣ мекунад. вале то ҳанӯз ин пешниҳоди Тоҷикистон аз сӯи Русия амалӣ нашуд. зимнан вазорати корҳои дохилии Русия бо эълони омори нав мегӯяд ки мизони ҷинояткории миёни шаҳрвандони Осиёи марказӣ дар ин кишвар афзудааст. ба қавли манбаъ, дар 3 моҳи аввали имсол дар ҳудуди Русия 10400 ҷиноят сабт шудааст ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта зиёдтар мебошад. дар хабарнома омадааст беш аз 8000 ҷиноятро зодагони кишварҳои Осиёи марказӣ содир карданд. қабл аз ин ниҳоди мазкур гуфта буд ки дар моҳи январу феврал муҳоҷирон асосан барои вайрон кардани қоидаҳои вуруд ва низоми будубош ба даст афтоданд. Қазоқистон тасмим гирифта аз собиқ президенти ин кишвар Нурсултон Назарбоевро аз мақоми элбасӣ ва ё раҳбари аввалини ин кишвар маҳрум кунад. Назарбоев баъди барканорӣ аз курсии раёсати ҷумҳурии Қазоқистон унвони элбасиро касб намуд ки ӯро аз салоҳиятҳои бемаҳдуд баҳраманд карда буд. раиси маҷлис палатаи поёнии парламенти Қазоқистон 27 апрел гуфт феълан як комиссияи ҳукуматӣ тағйири конститутсияро баррасӣ мекунад ва дар он номи Назарбоев ҳамчун асосгузори Қазоқистони соҳибистиқлол дарҷ хоҳад гашт. Назарбоеви 81 сола моҳи марти соли 2019 аз раёсати ҷумҳурӣ барканор шуда ба вазифаи президенти Қазоқистон муттафиқаш Қосимҷомарт Тоқаевро пешбарӣ кард.
дар айни замон Назарбоев дар мақоми раиси шӯрои амният ва хешу табораш дар вазифаҳои баланди давлатӣ, хадамоти амният ва гурӯҳҳои сердаромади энергетикӣ боқӣ монда буданд. сафорати русия дар душанбе мегӯяд яке дар созмонҳои ҷамъиятӣ ва собиқадорони ҷанги дуввуми ҷаҳон дар мавриди баргузории раҳпаймоии полки абадӣ ба мақомоти Тоҷикистон муроҷиат карданд. дар ин бора сафорат дар саҳифаи фейсбукии худ хабар додааст. дар айни замон намояндагии дипломатӣ сару садо дар бораи он ки сафорати русия ба матбаа чопи рамзҳои Z ва V-ро дар овезаҳоу нимтанаву кӯло фармоиш додааст, то ин ки баъдан ба ширкатдорони раҳпаймоӣ тақсим гардад, дур аз воқеият хондааст. раҳпаймоии полки абадӣ дар Тоҷикистон ҳамасола тарафдорон ва мухолифони худро дорад. бирандагони меҳрубон, ҳоло барои шумо оиди қурби азори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. бо нигоҳ ба вебсайти Бонки Миллӣ метавон дид ки имрӯз 28 апрел дар қурби рубли русӣ дигаргуние нест. 1000 рубл мисли дирӯз бар ивази 160 сомонӣ пешниҳод мешавад. арзиши доллар 12 сомониву 49 дирам нишон дода шудааст. 1 евро 13 сомониву 22 дирам аст. дӯстони азиз, соати 16 бо вақти душанбе ва 14 бо вақти Москва фурсати нашри ахбори озодӣ аст. мулоқоти ман бо шумо пагоҳ дар ҳамин вақт мешавад. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдорад.